бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар маҷмӯаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ байни наврасон оғоз гардид. Дар маросими ифтитоҳи сабқати мазкур намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон, Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон ва директори иҷроияи АйМАФ ширкат намуда иброз доштанд, ки имрӯзҳо Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон пай дигар федератсияҳо дар мамлакат мақоми хосаро касб карда барои ҷалби варзишгарон шароити мусоидро таъмин намуданд. Ҳамин аст, ки ҳамасола варзишгарони ин ришта дар сабқатҳои ҷаҳонӣ ширкати фаъол намуда мақомҳои арзандаро касб менамоянд. Бояд гуфт, ки соли 2023 дастпарварони ин риштаи варзиш дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок намуда соҳиби 48 медал гардиданд, ки дар радабандии ҷаҳонӣ миёни кишварҳо ҷои сеюмро ба даст оварданд. Имсол низ баҳри омодагӣ ба мусобиқаи ҷаҳонӣ тамринҳо пайваста ба роҳ монда шуда, сабқати мазкур низ марҳилаи интихобӣ барои роҳ ёфтан ба мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. соли гузашта дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон, ки дар шаҳри Абудаби Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор шуда буд, 28 варзишгар ширкат варзида. дар он ҷо мо сазовори дар радабандии умум сазовори ҷои сеюм шудем. 6 медали тилло, нуқра ва биринҷиҳо буданд, ки мо тавонистем яке аз натиҷаҳои хуб диҳем. боварии комил дорем, ки мо метавонем имсол боз дастгаҳи пурқувваттар барем. мавриди ёдоварист, ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ байни наврасон зиёда аз 700 нафар варзишгарони аз 12 то 17 сола миёни ҳам рақобат намуда беҳтаринҳо роҳи худро ба дигар марҳилаҳо ҳамвор намуда истодаанд. ёдорас мешавем, ки ширкатдорони мусобиқа аз тамоми шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ буда барои гузарондани ин мусобиқа шароити мусоид таъмин карда шудааст. дар вазни 73 килограмм дар мусобиқаи таҷмаф ғолиби якум ҷо шудам. устоди ман Бахтиёр Турсунов, ҳамаи меҳнатҳои ман ба Бахтиёр Турсунов аст. Бахтиёр Турсунов аз соли 2020 ба ин ҷои баланд моро расонд. мусобиқаи мазкур дар доираи нақша чорабиниҳо ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ба роҳ монда шуда, рафти онро дар баробари доварони сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳамзамон доварони сатҳи байналмилалӣ низ назорат карданд. масъулини Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон иброз доштанд, ки дар назар аст аз миёни ин варзишгарон зиёда аз 30 нафар беҳтаринҳо ба чемпионати ҷаҳон, ки моҳи августи соли равон дар шаҳри Абузабии Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор мегардад, сафарбар карда шаванд. ёдорас мешавем, ки дар як вақт як зумра ғолибон ва дигар мураббиёни онҳо бо сипосномаву унвонҳои варзишӣ аз ҷониби масъулин қадрдонӣ карда шуданд. бояд гуфт, ки ғолибони ин сабқат низ бо мукофотҳои пулӣ ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд ҳавасманд гардонида мешаванд.